салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra B аст бародаро, 2 солиш, 97 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объём 1.6 простой, коробкаш механик, ҳолати хуб. Мошин бародаро 1 сола ҳуҷа дора, утилизатсия кардагиат, 4 баллони нав дора, матоъ, коробка ходовиш беҳтарине. Бародар ягон расход надора, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нақша 28 000 сомон мега. Харидори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед. бародароне ки телеграм истифода мебаред, марҳамат дар комментари ссилкаи телеграм гузоштагӣ метавонед ки дар омада обуна шавед. чизе барои харидан ё ки фурӯш дошта бошед, марҳамат равон кунед, ҳатман реклама мекунем. мошини автобусӣ бародаро Daewoo Nexia аст, солиш 96 сол, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро матоъ, коробка ходовиш 100%, 4 баллони 85-90% дора, 10 моҳ ҳуҷа дора, утилизатсия дора, бо як фар ягу бародаро майдачайдаи чи дора, запчаст дора, воша подарка мекунад. касоне харидор бошед бародаро, мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нақша 18 000 сомон мега, бо камтар савдо дорад. марҳамат барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини дигар бародаро Opel Astra F дар кузови хетчбек, солиш 94, сӯзишвориш бензин, кузов хетчбек, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восея, нақша 21 мега, бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ бародаро Camry C аст, солиш 2014, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объём 2.5, коробкаш автомат, ҳолатиш хуб. мошини состаниш бениҳоят хубе бародаро, 1 сола ҳуҷа дора, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нақша 145 мега, бо савдои хуб дора. касоне харидор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед. бародари азиз, навори имрӯзада мошинбозор видео дорем. мошинбозори Ҳисор
як-ду мошин аз Корея ва якчанд мошине ки рӯй кардаган реклама мекунед. Хоҳиш мекунем ки видеоро дастгирӣ кунед, лайк гузоред ва каналро обуна шавед, чунки аз наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. вазъи ҳаста бародаро, сӯзишвориш бензин, коробкаш механик. ҳолати мошин бародаро ҳуҷҷатҳои солонаш буд шидаган, утилизатсия надора. мотори мошин бародаро об гузарондаги, ба ҳамин хотир бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Рашт нарша 15 000 сомон мегӯяд. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда занг занед ёки ватсапам дорад, тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Frontera аст бародаро, солш 94 сол, мотор 2.4, составниш 100%, коробкаш механик, сӯзишвориш газ. утилизатсия техосмотр бародаро надора. мошин қарор дорад дар вилояти Суғд, ноҳияи Зафаробод, нарша 20 000 сомон мегӯяд. 3 сол шудае ки мошин ховай бародаро. касоне ки харидор ҳастед, нарша бениҳоят арзон гуфта метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошинаи дигаре ки мо реклама мекунем бародаро, мошинае ки дар Корея қарор доранд. Chevrolet Malibu аст, солш 2014-15, сӯзишвориш бензин бародаро, объёмаш 2, пробегиш 145 километр. составниш бениҳоят хуб. мошина чӣ хеле ки мебинед, ҳамин хел состояния. нархш бародаро то Владивостока $3600 мешавад. касоне ки мошин дар кор боша бародаро, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. мошин навбатиам бародаро, қарор дорад дар Корея, Hyundai Portal, солш 2016-17, коробкаш механик. состави мошин беҳтарин бародаро, чӣ хеле гуфтем, қарор дорад дар Корея, нарша $4600 мегӯяд. ин нарх бародаро нархи Корея аст. кадомеш ки мақсад ба Владивосток нархаш чанде мешавад гуфтагӣ, кадомеш ки мақсад гуфтагӣ нест Владивосток Тоҷикистон, нархи Корея аст, яъне ки дар Корея $4600. бародаро, агар мошин дар кор боша, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. чӣ намуди мошине ки дар кор боша, метавонед ки заказ кунед. мошини дигари мо бародаро, Hyundai Sonata, солш 2015, объём 2, бензин, пробегш бародаро 176. мошин составниш бениҳоят хуб, қарор дорад дар Корея, нархш бародаро $6600. касоне харидор боша, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини дигаре ки бародаро дар Корея қарор дорад, касе ки аст, солш 2020 сол. мошин бародаро, составниш бениҳоят хубай, объёмаш 1.6, бензин. қарор дорад, чӣ хеле гуфтем, дар бародаро Корея. краскаш 100%, ягон камбудӣ надорад, мақсад ки алаш намекунед, пробегиш 69 000. нархш бародаро $11300 дар Корея. касоне ки дар кор боша бародаро мошин, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд бародаро якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамин хел мошин, хона, замин, квартира, чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед,
дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародар, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.